салом арз мекунам ба бинандагони азизи радио Озодӣ. Соат ба вақти прагада ҳаст ва дар чанд дақиқа дигар ман барои шумо хабарҳои тозаро мегӯям ва албатта чун ҳамеша бозам ёдовар мешавам ки расоси соат пас яъне соати 1 ба вақти прага ман ҳамаи шуморо дар барномаи хабарии радио Озодӣ дар ҳамин ҷо мунтазир хоҳам буд бо гузоришҳои рӯз аз Тоҷикистон ва ҷаҳон. мақомоти марзбонии қирғизистон аз тирпаронӣ дар марзи ин кишвар бо Тоҷикистон хабар доданд. Ба гуфтаи мақомоти қирғиз, шаби гузашта афроди номаълум аз сӯи Тоҷикистон ба ҷониби як шаҳрванди Қирғизистон оташ кушоданд. Нирӯҳои марзбонии Тоҷикистон то ҳол қазияро тавзеҳ надоданд. Дафтари матбуоти хадамоти марзбонии Қирғизистон мегӯяд, тирпаронӣ тахминан соати 1 шаб дар минтақаи Экиташи ноҳияи Бодкент рух додааст. Ба гуфтаи мақомоти қирғиз, афроди номаълум аз ҷониби Тоҷикистон ба сӯи як мошини шаҳрвандони 38-солаи Қирғизистон ки аз рӯи Ош Исфана мегузашт аз силоҳи шикорӣ оташ кушоданд. Дар изҳороти идораи марзбонии Қирғизистон гуфта мешавад, ки дар ин ҳодиса шаҳрванди ин кишвар захми сабук бардошта дар беморхонаи деҳаи Самарқандак бистарӣ шудааст. Ҳафтаи гузашта мақомоти Тоҷикистон як шаҳрванди Қирғизистонро ҳам ба оташкушоӣ муттаҳам карда буданд. Тафсилотро метавонед дар вебсайти радио Озодӣ зернишони www.ozodi.org бихонед. 1 июн хабаргузории ТАСС бо такя ба истоди фармондеҳии округи марказии нирӯҳои мусаллаҳи Русия хабар дод, ки пойгоҳҳои зидди ҳавоии С-300 Русия дар ҷараёни як тамрини низомӣ дар размоишгоҳи лоҳури канори Душанбе душманони хаёлиро нобуд карданд. Дафтари матбуотии низомиёни Русия мегӯяд, ҳангоми размоиш пойгоҳҳои зидди ҳавоии С-300 душманони ҳавоиро дар баландиҳои мухталиф муайян намуда ба таври рамзӣ маҳв кард. Моҳи октябри соли 2019 дар Тоҷикистон як батальони пойгоҳҳои зидди ҳавоии С-300 Русия ҷойгир шуд, ки ҳадафи он ҳимоят аз пойгоҳи 201 нирӯҳои мусаллаҳи Русия мустақар дар Тоҷикистон аст. Пойгоҳи 201 бузургтарин воҳиди низомии Русия дар берун аз қаламрави ин кишвар мебошад. қисмҳои ҳарбии он яке дар Душанбе ва дигаре дар шаҳри Бухта вилояти Хатлон ҷойгиранд. Бар пояи созиши ҳукуматҳои Тоҷикистон Русия ки соли 2012 ба имзо расидааст, пойгоҳи низомии Русия ҳақ дорад то соли 2042 дар Тоҷикистон мустақар бошад. се муҳоҷири тоҷикро аз вилояти Ивановск ихроҷ ва ё депорт карданд. Хабаргузориҳои русӣ менависанд, бо вуҷуди он ки муҳлати ҳуҷҷатҳои онҳо гузашта будааст, муҳоҷирон ба буду боши ғайриқонунияшон идома доданд. Додгоҳ қарори ихроҷи онҳоро содир кард. Депортшудаҳоро ба фурудгоҳи Вунуква интиқол дода аз он ҷо ба ватан фиристоданд. Ин муҳоҷирон то 5 соли дигар ҳаққи вуруд ба Русияро надоранд. Земнан тавре медонед, бинандагони азиз, 15 июн муҳлати таъинкардаи қарори президенти Русия дар мавриди насбурдани пули патент ва дигар асноди будубош барои муҳоҷирон ба поён мерасад. ҳанӯз аз ҳафтаи гузашта Вадим Кожинов, раиси Федератсияи муҳоҷирони Русия, аксияеро бо номи «Тобистон бе патент» роҳандозӣ намуд. ӯ бо муроҷиат ба ҳукумати Русия ва дигар ниҳодҳои дахлдор хост, ки иҷрои ин қарор то 15 сентябр дароз карда шавад. Вадим Кожинов мегӯяд, то ҳанӯз марзҳо баставу парвозҳо барқарор нашуданд ва бештари муҳоҷирон бекор будаву имкони пардохти пули патент ва ё баргаштан ба ватанро надоранд. Феълан маълум нест, ки ин пешниҳод дастгирӣ меёбад ё не, аммо агар хабаре дар ин замина шуд, мо ҳатман бароятон хоҳем гуфт. Ва бинандагони азиз, бор дигар такрор мекунам, дар бораи марз аз мо мепурсед, ки кушода мешавад ё не ва муҳлати кушодашавии он. Бояд бигӯям, ки ягон аз мақомоти кишварҳо, на Русия ва на Тоҷикистон дар ин замина ягон хабаре надоранд ва ҳанӯз дақиқ нест ва агар шуд мо ҳатман барои шумо маълумот медиҳем. Президенти Русия Владимир Путин эълон кард назархоҳии конститутсионӣ, ки аз ҷумла имкон медиҳад ӯ то соли 2036 сари қудрат монад, 1 июл баргузор мешавад. Ин қарорро рӯзи душанбе 1 июн президенти Русия баъди мулоқоташ бо гурӯҳи корӣ ошкор кард. Эла Панфилова, раиси комиссияи марказии интихоботи Русия, гуфт, ӯ аз ин пешниҳод пуштибонӣ мекунад ва илова намуд, овоздиҳӣ 1 ҳафта пеш оғоз меёбад, то ин ки аз издиҳоми бузурги овоздиҳандагон ҷилавгирӣ ба амал биёяд. Панфилова мегӯяд, эҳтимол дар 2 ва ё 3 вилоят овоздиҳӣ электронӣ ҷорӣ шавад. Ислоҳоти конститутсиониро вакилони мардумӣ ва додгоҳи конститутсионии Русия дар моҳи март тасдиқ карда буданд. Референдум бояд 22 апрел баргузор мегашт. суръати коронавирус боис шуд, ки ин назархоҳӣ ба таъхир гузошта шавад. Мунтақидони Путин мегӯянд, президенти Русия ин ислоҳотро бо ҳадафи он пешниҳод кардааст, ки соли 2024 дар поёни даври кунунии раёсат ҷумҳурияш боз имкон дошта бошад, ки 12 соли дигар Русияро раҳбарӣ кунад.
Никол Пашинян, сарвазири Арманистон, мубталои коронавирус шуд. Дар ин бора вай дар саҳифаи фейсбукаш хабар дод. Пашинян гуфт ки аъзои хонаводааш ҳам ба ин вирус мубтало шудаанд. Айни ҳол бемории вай бидуни ҳарорат пушти сар мешавад. Аммо Пашинян фаъолияташро фосилавӣ идома хоҳад дод. Дар Арманистон 9282 ҳолати мубталоӣ ба коронавирус ва 131 ҳолати марг аз COVID-19 сабт шудааст. Сар аз 16 март дар Арманистон ҳолати фавқулода эълом шудааст. ахиран ин ҳолатро то 13 июн тамдид карданд. 18 май дар кишвар нақлиёти ҷамъиятӣ ба гардиш даромада, аммо мусофирон вазифа доранд ки дастпӯш ва ниқоб пӯшанд. Марказҳои тиҷоратӣ ҳам боз шуданд, вале нуқтаҳои ғизои умумӣ ҳамоно баста боқӣ мемонанд. дар вилояти Москавӣ Русия муҳоҷири 28-солаи тоҷикро на танҳо ба расонидани осеби вазнини саломатӣ ба фарзанди хурдсол, балки ба латукуби ҳамсараш низ муттаҳам мекунад. рӯзи 23 май писари 1,5-солаи хонаводаи муҳоҷирон фафтид. Падару модари кӯдак гуфтанд ки ӯ солим буд, вале як рӯз қабл аз зинапоя афтод. Вале мақомоти тафтишотӣ ба ин бовар накарданд. Ташхис нишон додааст ки дар бадани кӯдак варамҳои зиёде вуҷуд дорад ва ӯро дар муддати 3 рӯз латукуб кард. дар нисбати падари кӯдак барои расонидани осеби вазнини саломатӣ ки боиси марг шудааст парванда шуданд ва айб эълон карданд, вале ӯ ин иттиҳомотро рад мекунад. тафтишот мехоҳад барои боздошти падари кӯдак дархост фиристад. ҳамсари ӯ дар ин парванда ҳамчун ҷабр дида мегузарад, зеро дар бадани ӯ низ осори латукуб мушоҳида шудааст ва ӯ натавонистааст ба тафтишот шарҳ бидиҳад ки ин сиёҳу кабутӣ дар баданаш аз куҷо пайдо шудааст. раисати корҳои дохилии душанбе ронандаи фирориро боздошт карданд. Ба қавли манба 31 май як мошини номаълум шаҳрванд Холби Саъдуллоева соли таваллудаш 1986 сокини шаҳри Душанберо ҳангоми ба роҳрӯбӣ машғул буданаш дар кӯчаи Қарабоев пахш намуда аз ҷои ҳодиса ронанда фирор мекунад. дар натиҷаи бурдани корҳои фаврии ҷустуҷӯӣ маълум карда шуд ки ронандаи мошини тамғаи Opel Astra сокини Душанбе Алиев Сангмаҳмад соли таваллудаш 1992 мебошад. вобаста ба ҳолати мазкур санади дахлдор тартиб дода шуда таҳқиқи он ҷараён дорад. айни замон ҷабрдида Холби Саъдуллоева баъд аз муоинаи табибон ба хонааш рухсат шудааст. ва дар бораи садама низ хабар дорем. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон аз 3 садамаи нақлиётӣ хабар медиҳад ки рӯзҳои 30 ва 31 май дар Қубодиён, Хуросон ва Дарвоз ба амал омадааст. дар натиҷа 5 нафар ба ҳалокат расида, 6 каси дигар маҷрӯҳ шуданд. аз ҷумла дар мавзеи шаҳидони Дарвоз рӯзи 31 май бар асари ба чуқурии 300 метр чапа шудани мошини Opel ду мусофир Худоев Асламшоҳ соли таваллудаш 1975 ва Худоев Умар соли таваллудаш 2011, яъне падару писар ки ҳарду сокини ноҳияи Сангбор собиқ тавилдара ҳастанд, ҷон бохтанд. бояд гуфт ки ҳар сол бар асари садамаҳо дар Тоҷикистон то 400 нафар мефафтанд ва беш аз 1200 каси дигар маъюб мешаванд. бинандагони азиз, ин чанд хабари тоза буд ки ман дар ихтиёри шумо гузоштам ва бозам хотиррасон мекунам ки 3 соат пас мо бо шумо мулоқот хоҳем дошт дар барномаи хабарӣ ки 15 дақиқа идома мекунад ва агар бинандаи доимӣ бошед, медонед ки гузоришҳои рӯзи Тоҷикистон ва ҷаҳон шуморо мунтазир аст. сипос барои ҳамроҳӣ ва то дидори навбатӣ худро эҳтиёт кунед.